ду дастаи дигаре ки даъвогар ҳастанд дар пойгаи қаҳрамонӣ, онҳо низ тавонистанд ғалабаҳои худро ба даст оранд. Аз ҷумла дастаи Манчестер Сити дар ин давр тавонист 2-1 пирӯз шавад ва онҳо дар сафар ин ғалабаро зидди Ноттингем Форест ба даст оварданд. Ростӣ вақте бо Ноттингем Форест рӯбарӯ мешуд Манчестер Сити, мо барои мисол агар таваҷҷӯҳ кунем, голҳое ки ҳамин мавсим Эрлинг Ҳоланд ба ҳадаф расондааст, 19 то дар чемпионат, аз ҷамъи голҳое ки тамоми як ҳайати Ноттингем Форест зада буд, 17 то зиёдтар буд. Аммо рафти бозӣ нишон дод ки дар Сити Граунд дастаи мизбон хеле муқобилияти ҷиддӣ нишон дод ба тими Гвардиола. бале, бубинед, Ноттингем Форест ҳарчанд мушкилиҳои хуб чӣ мегӯянд мудириро вақте пашти сар кард, чанд мураббӣ иваз шуду, масалан соҳиби мулки ин даста бо мураббиёни худ унс нагирифту, масалан то як андоза таъсирҳои гуногун ҳам буданд, вале нобаст аз ин ҳам ин даста мукаммал ҳаст. бубинед, дар ҳайати Ноттингем Форест футболбозоне ҳастанд ки қаблан дар топ дастаҳои Англия бозӣ мекарданд ва таҷрибаи хуб ҳам доранд ва метавонанд бо як шояд навгонии дигар муқобили дилхоҳ даста бозӣ кунанд. ман яке аз бозиҳои мушкилтарини Манчестер Сити дар чанд бозиҳои охир дидам. Баъд дар ин ҷо имкон буд ки Манчестер Сити имтиёз аз даст диҳад, чунки агар шояд нодуруст ҳам бошад, каме омад кард барои Манчестер Сити, махсусан дар задани 2 гол ва онҳо муваффақ ҳам шуданд. Вале дар асл Ноттингем Форест таслим нашуд ҳеҷ гоҳ. То лаҳзаи охирин онҳо мубориза бурданд ва аммо каме бахташон омад накард ва муваффақ нашуданд. Ва агар мисли Ноттингем Форест дигар дастҳо ҳам муқобили Манчестер Сити ҳамин гуна бозӣ кунанд, барои шогирдони Гвардиола мушкилтар мешавад. Вале тавре мегӯянд дар футбол масалан ҳама чиз дар оғози мавсиму дар нимаи мавсим муайян намешавад. Як муддати дарозе ки ҳаст, онҷо маълум мекунад ки даста чӣ қадар иқтидор дорад. Вале агар ҳолати Манчестер Сити баъд аз моҳи январ дар давоми 5 моҳи баъдӣ хубтару беҳтар бошад, ман фикр мекунам барои масалан Арсенал дар пойгаи чемпионӣ душвор мешавад бо он машине ки худи Хосеп Гвардиола дорад. бале, махсусан намоии Раян Шер ки дар бозии охир фавқулодда ва махсусан дар ҳамин бозӣ ҳам баҳои хеле баланд гирифт намояш. барои Сити як чизи дигар ҳам хуб аст. бубинед, аллакай 11 гунаи асосии худро пайдо кардааст. мо дигар Хусановро умуман дар ҳаят намебинем. Орайли бубинед чӣ гуна ҳам дифоъкории хуб мекунад, ҳам гол мезанад, ҳам манфиати хуса дорад. ба даста Шерки мавқеи худро дорад. Холанд аз голзанӣ умуман безор намешавад. масъалаи дигар ин аст ки бубинед, Антуан Семеньо як бозигари бисёр хуби Премер Лигаи Англия, айни ҳол дар ҳамин мавсими ҷорӣ ин ҳам ба Манчестер Сити меравад. бубинед, ноомадии кор барои дигар даста, бар ҷое ки Астон Вилла бояд дар миёни мавсим пурқувват шаваду барои чемпионӣ мубориза барад, баръакс Манчестер Сити чизои нафарони хуби ин дасторо мегирад, онҳоро заифтар мекунад. ва ман фикр мекунам агар ки Астон Вилла тавонад бар Манчестер Сити пирӯз шавад, умедон нисбати чемпиониаш бозам зиндатар шуданаш мумкин. бубинед, Арсеналро шикаст дод, Челсиро шикаст дод, дигар дастаро шикаст дод. бубинед, танҳо аз Ливерпул мағлуб шуд. танҳо Ливерпулро шикаст додан айни ҳол ба қавли 2-2 ам аст. Не 2-2 нест, ҳоло оҳиста ба худ омада истодаст. то ба ҳамун оҳиста ба худ омадан мавсим тамом мешавад. ман бовар дорам ки дар ҳамин ҳолати феълӣ, дар ҳамин ҳолати ба худ барқароршавии Ливерпул, Астон Вилла онҳоро метавонад ба осонӣ шикаст додан, чунки Ливерпул айни ҳол дар ҳоли коркард қарор дорад. лекин дар бозиҳои алоҳида Ливерпул бисёр хуб бозӣ мекунад. масалан Лигаи Чемпионҳо нишон дод. бозиҳои алоҳида аз ҳама хуб Мареско бозӣ мекунад. мо далакай дидем ки бозиҳои алоҳида чӣ гуна хуб бозӣ мекунад, чӣ гуна Барселонаро шикаст дод. лекин бубинед, ба ҳамон ратсияи худ ба қавле аз ҳамон чорум ошонам аз минбар ягон кор карда натавонист. гап сари чӣ меравад? гап сари ҳамин қудратмандии Манчестер Сити меравад. сари вақт бо бозингар пурқувват мешавад. инҳо доим масъалаҳои молиявӣ қатъи ҳамаи проблемаро ҳал мекунанд, дастҳои рақибонро заиф карда метавонанд. ва баъдан бубинед, Астон Вилла чӣ мешавад? дастае ки айни ҳол серияи хуб дорад, бояд барои чемпионӣ мубориза барад. нигоҳ зимистон чӣ хел мешавад? бозигарои нолозими он дастҳои топро мегирад, чун мавсими порсола, баъд ҳадафҳои асосӣ бо иҷро намешаванд. барои ҳамин ҳамин дастҳои миёнаҳолу дастҳои топ барои ҳамин аз якдигар фарқ мекунанд. як сатҳи муайянро нигоҳ дошта наметавонанд. хуб, ташаккур. вале воқеан ҳам бояд эътироф кунем ки бо омадани Шон Дайч дастаи Ноттингем Форест ҳам хело тағйир ёфтааст ва беҳбудиҳо дида мешавад. муҳим ин ки ин мураббӣ фикр мекунам боваркунонида тавонист аксариятро ки дастаро аз тахонаи ҷадвал ба пуррагӣ берун мебарорад.